Биёед ба назди баландгак модари меҳрубон апаи Иззатбира даъват мекунем, ки имрӯз чунин фарзандони боварӯманданд ба воя расонданд ва имрӯз хидматаш ба тамоми мардум расида истодааст. Модар, ту фариштаи заминӣ, модар, ту фариштаи заминӣ, аз ганҷи замин ту беҳтаринӣ. Гар ту набудӣ дар рӯи олам, дар рӯи замин набудӣ одам. Ин сарҷамъи дӯстон, ин дастархони пур аз нозу неъмат, ин тӯи ҷигарбанди ин хонданро ба шумо, модари азиз, ва ба акаи Айниддин ва янгаи меҳрубон Масурабону муборакбод мегӯем ва таманно мекунем, ки бигзор ҳар рӯз дар хонадони шумо чунин шодию сурур бошад. Ва бо камоли эҳтиром сухани табрикотиро барои ҳам табрик ва ҳам як каф дуои шумо медиҳем. Марҳамат. Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ, меҳмонони аз дуру наздик омада. Иҷозат фармоед, аз номи худам, аз номи аҳли оилаамон ба шумо хушомадед гуфтам, ба шумо хушиҳои зиндагиро орзу мекунам ва ба арӯси нозанин гуфтаниам, ки доимо хурсанд бошад, доимо вақташ хуш бошад, лекин фармонбардори хонаи шавҳар бошад. Одамо мегуфтанд, ки хок гиру аз хоктулаи калон, дуо гиру аз одамон, аз пирони рӯзгордида. Бигзор манам аз ҳамон одамои рӯзгордидаам. Пасту баландии дунёро ҳамаро дидем, чашидем, хӯрдем ва одамои пиронсол дуо гирифтем, аз дуои онҳо баҳраманд будем, соҳиби фарзанд шудем, фарзандоро калон карда ба воя расондем. Ана ҳозир бошад, хизмат кардесем, фоидаи фарзандоро дидесем. Лекин ба ин ҳавасаи нозанин ман як каф дуо доданиям. Муборакӣ, муҳими хайр, тани саҳат, дили беғам, вақти хуш, хотири ҷамъ. Парвардигор шаҳд ба барор шава, арӯсум бо қарор шаҳам, формачаёр шава, арӯсум бачадор шаҳам, доллардор шава, арӯсуму кайвону дусархондор, нуну одор, дар хонаи мардаки хонадор шава, фармондаю фармонбардор. Ба ту мегум, арӯс, гапома гӯш бидор. Ҳурмати шавҳар та, хисили хуштоман та, хеч таворота айшд набарор, харабою платинсара, ҷоруби хонарӯира, шӯткаи туфли тозакунира, меша арӯси номдор. Боз ба ту мегум, арӯс, гапома гӯш бидор. Арӯси калакашак нашай, арӯси хабаркашак нашай, арӯси қаркинак нашай, арӯси телефонбозак нашай. Арӯси мантупазак ша, чапотипазак ша, килчапазак ша, мешай арӯси номдор. Гап ма бигирӣ, мешай модари номдор. Гап ма нагирӣ, устунишкори Парвардигор. Парвардигор хуша пиртон куна, домани хитон сабзтон куна, мирғи бачу ҷад куна, гӯсфанди барадорат куна. Парвардигор тавфиқтон бита, инсофтон бита, иқболтон бита, кушоиши кортон бита, дар касбу кортон баракат бида, сафари нектон бита, сафартона бехатар куна, чими дилатона кур куна, дилша бардошта куна. Касе ба хонадони шумо ба худи шумо қасд мекунад, Худоро пас кунад, авроҳо мадад кунад, Ҳазрати Али ровар шава, Хуҷаи худи назар кунад, бо ҷони гавонтон шава, муродотонро ҳосил кунад, ғоиботонро ҳозир кунад. Чӣ муроду мақсаде шаву арӯс дора, падару модари шаву арӯс дора, хешу таворои арӯс дора, тамошобино ҳамин чӣ муроду мақсади ҳамин тамошобино дора, духтаракҳои бешу дора, бачаакҳои безан дора. Парвардигор ҳамаи онҳоро ба муроду мақсади неки имшаба расонад. Парвардигор сартон дардо набинад, дилтон ғама набинад, дар хона ягон татон нуқсон нарасона. Омин. Ташаккури зиёд. Ман гап задам, та қарсак нашидем. Ташаккури зиёд. Як қарсак ба хотири ман мезадем. Саломат бошед. Пиртон куна, домани хитон сабзтон куна, мирғи бачу ҷад куна, гӯсфанди барадорат куна. Парвардигор тавфиқтон бита, инсофтон бита, иқболтон бита, кушоиши кортон бита, дар касбу кортон баракат бида, сафари нектон бита, сафартона бехатар куна, чими дилатона кур куна, дилша бардошта куна. Касе ба хонадони шумо ба ва худи шумо қасд мекунад, Худоро пас кунад, авроҳо мадад кунад, ҳазрати Алӣ ровар шава, Худои худи назар кунад, бо ҷон нигаҳбонтон шава, муродотонро ҳосил кунад, ғоиботонро ҳозир кунад. Чӣ муроду мақсаде шаву арӯс дора, падару модари шаву арӯс дора, хешу таворои арӯс дора, тамошобино ҳамин чӣ муроду мақсади ҳамин тамошобино дора, духтаракҳои бешу дора, бачаакаки хонадор шава, фармонда ё фармонбардор. Ба ту мегум, арӯс, гапома гӯш бидор, ҳурмати шавҳар та, хисили хуштоман та, хешу таворота айшд набарор, харабою платинсара, ҷоруби хонароира, шоткаи туфли тозакунира, мешай арӯси номдор. Боз ба ту мегум, арӯс, гапома гӯш бидор, арӯси калакашак нашай, арӯси хабаркашак нашай, арӯси қаркунак нашай, арӯси телефонбозак нашай, арӯси мантупазак ша, чапотипазак ша, килчапазак ша, мешай арӯси номдор. Гап ма бигирӣ, мешай модари номдор, гап ма нагирӣ, устунишкори Парвардигор, Парвардигор хуша. Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ, меҳмонони аз дуру наздик омада. Иҷозат фармоед, аз номи худам, аз номи аҳли оилаамон ба шумо хушомадед гуфтам, ба шумо хушиҳои зиндагиро орзу мекунам ва бар арӯси нозанин гуфтаниам, ки доимо хурсанд бошад, доимо вақташ хуш бошад, лекин фармонбардори хонаи шавҳар бошад. Одамо мегуфтанд, ки хок гиру аз хоктудаи калон, дуо гиру аз одамон, аз пирони рӯзгордида. Бигзор манам аз ҳамон одамои рӯзгордидаам. Пасту баландии дунёро ҳамаро дидем, чашидем, хӯрдем ва одамои пиронсол дуо гирифтем, аз дуои онҳо баҳраманд будем, соҳиби фарзанд шудем, фарзандоро калон карда ба воя расондем. Ана ҳозир бошад, хизмат кардесем, фоидаи фарзандоро дидесем. Лекин ба ин ҳавасаи нозанин ман як каф дуо доданиям. Муборакӣ, муҳими хайр, тани саҳат, дили беғам, вақти хуш, хотири ҷамъ. Парвардигор шаҳд ба барор шава, арӯсум бо қарор. Шаҳам формачаёр шава, арӯсум бачадор. Шаҳам доллардор шава, арӯсуму кайвону дусархондор, нуну одор дар хонаи мардум. Ба назди балангак модари меҳрубон апаи Иззатира даъват мекунем, ки имрӯз чунин фарзандони баҳурманда ба воя расонданд ва имрӯз хизматаш ба тамоми мардум расида истодааст. Модар, ту фариштаи заминӣ, модар, ту фариштаи заминӣ, аз ганҷи замин ту беҳтаринӣ. Гар ту набудӣ дар рӯи олам, дар рӯи замин набуди одам. Ин сарҷамъии дӯстон, ин дастархони пур аз нозу неъмат, ин тӯи ҷигарбанди ин хондануро ба шумо, модари азиз, ва ба акаи Айниддин ва янгаи меҳрубон Масурабону муборакбод мегӯем ва таманно мекунем, ки бигзор ҳар рӯз дар хонадони шумо чунин шодию сурур бошад. Ва бо камоли эҳтиром сухани табрикотиро барои ҳам табрик ва ҳам як каф дуои шумо медиҳем. Марҳамат.